шаҳрҳо дар натиҷаи заҳмати инсон сол то сол бузургу боҳашамат мегарданд ва нақши дасти меъморону бинокорон тӯли садсолаҳо дар симои шаҳрҳо боқӣ мемонад ва барои наслҳои оянда низ хизмат мекунанд. салом бинандагони азиз, ин лаҳза таваҷҷӯҳи шуморо ба барномаи меъмор ҷалб менамоем. санъати меъморӣ яке аз шохаҳои муҳими тамаддуни инсон аст ки таърихи боюғанӣ дорад. албатта дар ҳар давру замон сохти шаҳрсозӣ мутобиқ ба талаботи ҳамон вақт ва шумораи аҳолии шаҳр таҳрезӣ ва сохта мешавад. таҳрезии нави шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва биною иншоот дар ҳолест ки бархе маҳаллаҳо номураттаб бунёд шуда буданд. бо тағйир ёфтани вазъи демографию пешрафти замона зарурати аз нав бунёд кардани биноҳои баландошиёна пеш омадааст. дар ҳақиқат соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар Тоҷикистон рушд намуда истодааст. мисоли равшан токунун аз 65 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ таҳияи нақшаҳои генералии 64 шаҳру ноҳияҳо пурра ба анҷом расида бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурӣ тасдиқ ва мавриди амал қарор доранд. дар ин маврид масъулин ибрози назар карданд. санаи 21 декабри соли 2021 паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба самтҳои сиёсати дохилии хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид ва дар паёми хеш ҷаноби олӣ қайд намуданд ки сохтмон яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоӣ иқтисодӣ инъикоскунандаи рушди кишвар ва сатҳу зиндагии мардум мебошад. доир ба фаъолияти соҳа қайд намуданд ки ҳангоми таҳризӣ ва татбиқи нақшаҳои генералӣ бунёди ҳама гуна бинову иншоотҳо бо риояи ҳатмии меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ бо санъати баланди меъморӣ бо истифода бурдан аз унсурҳои миллӣ ва замонавӣ, технологияҳои замонавӣ ва бо истифода аз масолеҳ ва маводҳои босифат амалӣ карда шаванд. ҳамчунин қайд намуданд ки ҳангоми лоиҳакашӣ пеш аз ҳама сохтмони мактабҳо, боғчаҳои кӯдакон, муассисаҳои тандурустӣ ва дигар инфраструктураҳои иҷтимоиву коммуникатсионӣ ба назар гирифта шавад ва ҳамчунин дастур доданд ки бинбаъд дар маркази шаҳру ноҳияҳо бинои истиқоматии баландошиёна пешбинӣ карда шаванд. лоиҳакашон зимни офаридани нақшаҳои генералӣ масъулу вазифадоранд ки онро бояд мувофиқу мутобиқ ба санъати меъмории миллӣ ва аврупоӣ рӯи кор оранд. таҳияи лоиҳаҳои муфассали ба нақшагирӣ дар асоси нақшаҳои генералии тасдиқ карда ба роҳ монда шуда айни замон ҳамаи марказҳои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дорои лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ дар сатҳи гуногун мебошанд. аз 65 лоиҳаи тасдиқ гардида марказҳои шаҳру ноҳияҳо 51 лоиҳаашон амалкунанда буда 14 лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ маркази шаҳру ноҳияҳо тасҳиҳталаб мебошанд. ҷамъият нисбати лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ тасҳиҳталаб ҳолати амалашон ба охир расида чораҳои дахлдор андешида бо мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлати шаҳру ноҳияҳо ҳамкориро ба роҳ мондааст. айни ҳол таҳияи нақшаи генералии ноҳияи Данғара вилояти Хатлон ба мувофиқа расонида шуда дар рӯзҳои кӯтоҳтарин мо ба ҳукумати ҷумҳурӣ барои тасдиқ пешниҳод менамоем. соли 2021 дар Тоҷикистон дар таърихи соҳаи меъморӣ ва сохтмони мамлакат дигаргуниҳои навбанав ба амал омад. соҳаи меъморию шаҳрсозӣ ки он фарогири корҳои ободонию созандагӣ буда ҳаёту зиндагии мардум ба он алоқамандӣ дорад, дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ тақвият пайдо намуд. дастгирии давлатӣ, саҳми соҳибкорон ва мардуми шарифи Тоҷикистон дар эъмори корҳои бунёдкорӣ таъсири амиқ гузошт. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. албатта соли 2021 яке аз солҳои пурмаҳсул буд. мо дар навбати аввал он бинову иншоотҳое ки
барои ҷашнгирии сесолагии истиқлолии давлати аз замон пешбинӣ гардида буд ҷамъбаст намудем, яъне дастовардҳое ки мо ноил шудем. Албатта ин аллакай яке аз нишонаи пештравии соҳаи сохтмонро нишон медиҳад ва имрӯз бунёд кушодани бинову иншоотҳои тарҳҳои замонавӣ бо назардошти унсурҳои миллӣ ва анъанавӣ, ин яке аз хоси он аст ки имрӯз ҳам мутахассисон ва ҳам ҷомеа нуқтаи назар нисбат ба санъати меъморӣ аллакай нуқтаи назари худро касб кардааст. эълон шудани соли 2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, ин як самти буд, ҷиҳати равнақ додани самти соҳаи меъморӣ ба шумор меравад ва дар ин замина ҳангоми амалӣ шудани он нақшаи чорабиниҳое ки ба ин сол равона гардидааст, дар навбати аввал ин муаррифӣ кардани он дастовардҳое ки мо дар ин самт ба даст овардем ба шумор меравад ва дар муқоиса бо дигар давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил мо бешубҳа гуфта метавонем ки мо як санъати миллии хоси тоҷикона ва миллии худро дорем ва мо аз ин низ ифтихор мекунем. танҳо соли 2021 дар кишвар дар ҳаҷми 12.2 миллиард сомонӣ корҳои сохтмону васлгарӣ иҷро гардидааст ки нисбат ба соли 2020 20% зиёд мебошад. дар ин муддат ба маблағи беш аз 3.5 миллиард сомонӣ фондҳои асосӣ ба кор андохта 1.2 миллион метри мураббаъ манзилҳои истиқоматӣ ва иншооти дигар ба истифода дода шудаанд. ин нуқтаҳо санаи 21 декабри соли 2021 дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон иброз гардид. ҷамъияти саломӣ кушода шаҳрупар ҳамаи нақшаҳои генералиро таҳия ба иҷро мерасонад ва бисёр биноҳо ва варзишгоҳҳое ки шумо мебинед ки аз тарафи пешвои муаззами миллат кушода мешаванд, бисёр инҳо аз тарафи ҷамъияти саломӣ кушода шаҳрупар таҳия гардидаанд. дар соли 2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ эълон гардида буд. дар иттиҳоди давлатҳои мустақил ҷамъияти мо ҷойҳои намоёнро ишғол намуд дар соҳаи шаҳрсозӣ ва таҳияи лоиҳаҳои биноҳои гуногун. Масалан, бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки якумин шуда аз тарафи ҷамъияти саломӣ кушодаи шаҳрупар таҳия гардидааст, ҷойи намоёнро ишғол намуд ва дар таҳияи нақшаҳои генералӣ ва нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ ҷойи намоёнро ишғол намуд. мо бисёртар бо мақомотҳои иҷроии ҳукумати давлатӣ шаҳру ноҳияҳо ва махсусан сармеъморони шаҳру ноҳияҳо бисёр дар робита ҳастем ки масалан нақшаҳои генералиро, нақшаҳои муфассали ба нақшагириро ҳатман риоя намоянд ва мо ба ҳамаи он шаҳру ноҳияҳо мактуб ирсол намудаем, мактубҳои расмӣ ки омада ба мо дар бораи нақшаҳои генералӣ ва лоиҳаи муфассали ба нақшагирӣ корро ба роҳ монда, то ки мисол хатогиҳои ҷиддӣ роҳ надиҳем дар мавриди таҳияи нақшаҳои муфассали ба нақшагирӣ. сохтмон аниқтараш аз корҳои геодезияи муҳандисӣ оғоз мешавад. ёдовар мешавем ки релефи Тоҷикистон мураккаб буда 93%-ро кӯсор ва 7% онро ҳамворӣ ташкил медиҳад. ҳамин гуна зиёд шудани шумораи аҳолӣ масъулини соҳаи меъморӣ ва сохтмони мамлакатро вазифадор мекунад ки бунёди биноҳои баландошиёнаро на танҳо дар шаҳрҳо балки дар марказҳои ноҳияҳо низ ба назар гиранд. дар паёми имзола дар бораи соҳаи сохтмон пешвои миллат суханронӣ намуданд ва дар назди мо вазифаҳои мушаххас гузоштанд. ин пеш аз ҳама баланд бардоштани сифати сохтмон, сифати лоиҳакашӣ ва ба ҳусни маҳаллҳои аҳолинишини кишвар бахшидани ҳусни тоза, яъне ободу зебо гардондани ҳар як гӯшаи кишвар. ба ғайр аз ин супориш дода шуд ки дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо биноҳои баландошона сохта шаванд. ин супориши сардори давлат саривақтӣ мебошад. барои мо бояд оянда замини кишвари худро сарфакорона истифода барем. барои ҳаминам сохтани биноҳои баландошона ин тақозои замон аст. бо ин васила ҳам мушкилии таъмини манзил ба аҳолӣ ҳал мегардад ва ҳам сарфаи замини кишоварзӣ ва ғайра ҳал мегардад.
риояи ҳатмии қоида ва меъёрҳои меъморӣ ва шаҳрсозӣ ҷузъи муҳимтарини кор дар соҳа ба ҳисоб меравад. Аз экспертизаи давлатӣ гузаронидани лоиҳаи биноҳо барои бехатар ва дар доираи қонунҳои амалкунандаи соҳа сохта шудани онҳо замина фароҳам меоварад. албатта ҳар сол паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалло Раҳмон барои мо як нақшаи корӣ, як сарчашмаи кор мешавад ва онро мо бароҳбаладӣ гирифта нақшаи коремонро дар соли оянда аз рӯи ҳамон тартиб медиҳем. рависати экспертизаи давлатӣ тибқи кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 64-65 ва инчунин дастурамалии гузарондани лоиҳаҳо аз ташхиси давлатӣ фаъолият менамояд. лоиҳаҳо аз тарафи фармоишгарон ва ташкилотҳои лоиҳакаш пешниҳод карда мешаванд ва вазифаи экспертони рависати экспертизаи давлатӣ аз он иборат аст ки лоиҳаҳоро тибқи меъёрҳои амалкунанда санҷида, дурустии онҳоро баҳогузорӣ намуда, ҳам аз ҷиҳати конструктивӣ эътимоднокии онҳоро санҷида ва баъд ба онҳо хулосаи мусбӣ ё манфӣ медиҳанд. дар соли гузашта то охири ҳамин сол 668 адад лоиҳаҳо барои аз ташкил гузаронда пешниҳод шуданд ки аз ин адад ба 605 адади он аллакай хулосаи мусбӣ дода шудааст ва 53 адад дар баррасии экспертизаи давлатӣ қарор доранд. баъзе ҳолатҳо мешаванд ки аз тарафи лоиҳасозон лоиҳаҳо бо камбудиҳо бо норасоиҳо пешниҳод мегарданд ва тибқи эродҳои экспертон онҳо аз нав барои ислоҳ кардан ва камбудиҳоро ислоҳ намудан баргардонда мешаванд. таъмини назорати давлатии сифати корҳои сохтмонӣ ва ба меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ ҷавоб будани онҳо дар раванди корҳои шаҳрсозӣ басо зарур аст то муҳимтарин талаботи шаҳрсозӣ ба инобат гирифта шавад. албатта аввал тибқи кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии Тоҷикистон ягон сохтмон бе гузаштан аз экспертиза лоиҳаи он аз ташкил гузаронда мешавад, баъд оғози корҳои сохтмонӣ шурӯъ мешаванд. аввал лоиҳа аз тарафи фармоишгарон ва лоиҳакашон омода мегардад, тибқи қарори мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар маҳалҳо, иҷозатномаи хадамот ва он ҳуҷҷатҳои пеш аз лоиҳавӣ, яъне супоришҳои меъморӣ ба нақшагирӣ, супориш барои лоиҳакашӣ, шартҳои техникии муассисаҳои шабакаҳои муҳандисӣ, ҳамаи инҳо ҳуҷҷатҳои пеш аз лоиҳавӣ номида мешаванд. пас аз таҳия кардани лоиҳа он аз тарафи фармоишгар ба экспертизаи давлатӣ пешниҳод карда мешавад ва дар экспертизаи давлатӣ комиссияи қабул ҳолат дорад ки дурустии ҳуҷҷатгузорӣ, пурра будани ҳуҷҷатҳои лоиҳавиро месанҷад. тартиби гузарондани экспертизаи давлатӣ, муддати гузарондани экспертизаи давлатӣ 30 рӯзи тақвимӣ аст. дар баъзе мавридҳо агар лоиҳаҳо калон ҳаҷм бошанд, ба онҳо 45 рӯз ҷудо карда мешавад. ин ҳам бо ташаббуси фармоишгар ва бо мактуби дархостии он тамдид карда мешавад 15 рӯзи дигар. соли 2021 барои соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозӣ, хусусан барои аҳли намояндагони соҳа, як соли пур аз дастоварду комёбиҳо буд, зеро дар ин сол шумораи зиёди иншооти ҷашнӣ бунёд ва ба истифода дода шуданд. лоиҳаҳои муосири биноҳо аз ҷониби меъморони ватанӣ таҳрезӣ гаштанд. ба муносибати соли 2021 соли меъморӣ ва шаҳрсозӣ дар қаламрави иттиҳоди давлатҳои мустақил як қатор чорабиниҳо дар сатҳи баланд ташкил гардид. ҳамкориҳо байни мутахассисони кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил боз ҳам густариш пайдо кард ва рӯйдоду пешравиҳои нав ба нав дар соҳа ба қайд гирифта шуд. бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи стратегияи рушди соҳаи сохтмон барои давраи то соли 2030 таҳия намуд ва ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои тасдиқ пешниҳод намуд. ҳамаи мушкилиҳо ва афзалиятҳое ки дар соҳаи меъморӣ, шаҳрсозӣ ва сохтмон аст, дар ҳамин стратегия сабт карда шуд, қайд карда шуд ва амалишавии ин стратегия
هم برای فرض کردیم که پس کردن ارزش ساختمان و عموما رشد ساحه ساختمان مساعدت می‌نماید. беҳуда нагуфтанд ки дастгирӣ дастовардро ба вуҷуд меорад. ҷавонон ҳамчун ба ҳайси меъмор, муҳандис, дизайнер пайи кору фаъолиятанд ва ҷиҳати пешрафти соҳа азму иродаи қавӣ доранд. ман аз хурдсолӣ орзу доштам ки меъмор шавам. аз ҳамин ҳисоб факултаи лоиҳакаши бино ва иншооти донишгоҳи техникии тоҷикистонро хатм намудам. ба ҳайси мутахассиси раисати сохтмон ва раванди ҳамгироӣ дар кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тӯли 2 сол мешавад корро фаъолият мекунам. муддати 2 сол ман хеле чизро ба худ омӯхтам. чизе ки дар назария мебинем дар амал ҳам дида баромадем. нақши бонувану занон дар эъмори ҷомеаи демократӣ ва дунявӣ хеле бузург мебошад ва имрӯз дар кишвар соҳае нест ки занону бонувони тоҷик дар он фаъолияти пурсамар надошта бошанд. ҳамин гуна иҷрои саривақтии дастуру супоришҳо, риояи ҳатмии қоидаву меъёрҳои шаҳрсозӣ ва сохтмон, таҳияи лоиҳаи муосири иншооти бунёдшаванда, омодасозии кадрҳои тахассусӣ аз ҷониби ниҳоди дахлдор барои боз ҳам пешрафти соҳа мусоидат менамояд. пешвои муаззами миллат дар паёми худ вобаста ба амалишавии ҳадафи 4-уми стратегӣ, яъне саноатикунонӣ бо сурати кишвар солҳои 2022-2026-ро солҳои рушди саноат эълон намуданд ва дар ин замина мо меъморон ва сохтмончиён вобаста ба таҳия намудани лоиҳаҳо ва сохтмони бинову иншоотҳои ва дигар инфраструктураҳои зарурии соҳаи саноат саҳмгузор хоҳем буд. паёми пешвои миллат ин роҳнамой аст барои рушди соҳаи меъморӣ, сохтмон ва шаҳрсозӣ аст ва дар ин замина мо масъулини кумитаи меъморӣ ва сохтмон нақшаи чорабинӣ лозимро таҳризӣ менамоем ва барои амалишавии он дастури ҳидоятҳое ки ва ҳадафҳое ки дар паём дарҷ гардиданд саҳмгузор хоҳем буд. ва мин баъд мо дар нақша аст ки барои ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон нақшаҳои чорабинии мушаххас таҳризӣ мегардад ва дар ин самт бешубҳа меъморон ва сохтмончиён саҳми назарраси худро низ мегузоранд. ҳар шахс тавассути касбу пешаи интихоб карда барои рушду ободии ватан саҳм мегузорад. меъморону бинокорон бошанд, бо офаридани лоиҳаҳои зебову муосиру мондагори бинову иншоот ва сохтани онҳо. дар ҳақиқат сохтмон яке аз соҳаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодӣ, инъикоскунандаи рушди кишвар ва сатҳу сифати зиндагии мардум мебошад. тамошобинони азиз, саодати рӯзгор насибатон. хайр.